салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадими шумо бошад ки алҳамдулиллаҳ ҳама вақт дар бари мо ҳастед. шукри парвардигор ва бовар мекунед мо ҳар як видео ки мемонем мақсад саҳми худтона мегзоред. алҳамдулиллаҳ имрӯз хайли ниёзмандо нестанд. ин видеое ки мо мекунем барои ниёзмандо тамоман дахл надорад. ин видео дахл дорад барои рӯзи қиёмати ҳар як кадими мо. ба кадом хотир? барое ки ин хайри ҷория аст. агар ёдтон боша ҳамин 3-4 рӯз пеш ба дӯстони азиз дар ҳамин сайтҳои инстаграм як масҷидеро реклама мекардам. мақсад мардум ки ягон кас гап назодад уқа боварӣ набуд ки оё ҳамин ҳақиқат дорад надорад. ба ҳамин хотир мо ин ҳазратҷон омад ба пеши мо ки мақсад ҳамин масҷида дар город дар шаҳри Сафоново дар город Сафоново мақсад ҳамин ният кардам бародарои азиз ки як здани калоне ки пеш хайр намедонам дача кадме бидай агар ки имконият боша ҳамая бихарем. мақсад барои мардуме ки хайр тоҷик ҳам дар ин Россия бисёр шуда як масҷид соз кунем. мақсад ба мардумат туҳфа кунем. ҳамуш масҷида 1 миллион 300 гуфтагиам дӯстони азиз. аз ҳамун мардуми территория ҳамуҷа мақсад та як алло 500 ҳазор ҷамъ шуд. 220 ҳазор дига ҳамун рекламе ки мо ҳар як кадоме дар сайтҳомон додем ҳам масҷида 3-4 рӯз пеш дар ҳамаи 230 ҳазор ҷамъ шид. ҷамъоҷам 700 ҳазор. дӯстони азиз ба ҳамин 600 ҳазор дигаш монда барои ҳамун масҷида. метавонед кадмед ки агар имконияти шароити сумпартоӣ надоред ҳамин картаи бародара мемонам рақамои телефонша мемонам ки хитон қатчу ҳамсӯҳбат чи мақсад кадме бовар намекунӣ ё ки хайр кардани ба ҷои хайри ҷория метавонед бирем масҷидаи пеш бибинед ҳазрат мебарату нишонту мете ҳамаша. ва ҳамин хотир дӯстони азиз метавонед ки ҳамин видеоро хатиби дар историҳои имо ва ватсаптон партоед ки ман ҳамин дар инстаграм дар ютуб мепартом. сухана ба ҳазрат мети мақсад чӣ хелам аст. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. азизон, масҷиде ҳаст ки бародарони тоҷики худмон барои бинё кардани ҳамун саҳм мегзоранд. ай шумо ҳар як кадом хоҳиш мекунем ки саҳмгузор бошед, зеро ки садақаи ҷорияи дастгири охират ай ва ҳамин видеое ки ҳастай ба дигарон падилица кунем. зеро ки ман далла ала хайрин фалаҳу мислу аҷри омилиҳ. ҳар касе ки як кори хайр дар бародараша далолат мекунад ба мисоли ҳамон аҷру подош мегирад. дӯстони азиз, ҳозир ин масҷида бараки видео мемонам мебинеш мақсад бисёр мешиносеш кадом масҷида дар назар дорем. мо дӯстон ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам аз ҳар як кадми шумо ки гапи зиёдӣ дар кор нест. имконияти хайр кардан натуни ҳатя лайк мондан натуни падилица кардан натуни гапи зиёдӣ дар кор нест. ин фақат чӣ ме хайри ҷория масҷид барои ҳамин мусалмонҳо ва ҳамун раҳгузарои худ меша ки дар ҳамун город Сафоново мерем мебинем бо кадмед ҳастем. иншааллоҳ масҷид хела здани калони хушрӯай метавонӣ бо ай пеш буре бибинеш. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам ки номрои картара мебинед, номрои ҳамин бародара ки мемонам, ному фамилияш ҳар як кадомша мемонам. ба ҳамин хотир бигиред тақсимш кунед. ахир номри карта чандае? 53 ба номи Ибратулло Насриддинович. ба номи Ибратулло Насриддинович мера. ба кадом хотир сухана гуфтам ки бисёр видеоҳои ман бародаро ки мақсад бисёриҳо ҳастанд мегиранд хайр да мақсад интервю видео мекунанд ҳамая мегиранд карта да болои ҳамҷа ва як кур мекунанд дар болош бо карта мемонанд номрои худшона мемонанд. хело бисёр ҳастанд. дар як видеои таҳтар бине ҳаст бачара мо мондагӣ будам. ба ҳамин хотир дӯстони азиз хоҳиш мекунам аввал проверка кунед, санҷиш кунед, телефон кунед, баъд сума бигзаронед. боқӣ дар амони худо раҳмат барои дастгиритон. боварӣ дорам ки иншоаллоҳ 600 ҳазорай дар ҳамин 3-4 рӯз ҷамъ мешавад иншааллоҳ. бо видео мекунем, зибора маҳкам мекунем, ҳар кадомат мебинед. боқӣ дар амони худо. худо нигаҳдортон.